ассалому алайкум подписчикони азизи гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз як ғинаҷинчаи экономични ғинаҷинчаи хуби бениҳоят аҳли хушрӯ баҳри шумо навор мекунем. 6 моҳа биғиз. 6 моҳа биғизай масъалаи аҳлиш хӯрданаш бениҳоят хуби бадай бародарони азиз, аввалиш парвардигор дар ҳамин мол ягон камбудӣ дида намешавад. Мол хӯрданаш 200% масъалаи биғизиш гарантӣ дора. иншоалло ки боли солша гирифтагӣ нест. мол ғинаҷинчаи баъзе баки хушрӯай як хоҷагира обод мекардагӣ мола бародарони азиз. ами аҳлиш худаш пул меса бародарони азиз. лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед. дастгири шумо пешравии кори мо, наворҳои мо баҳри шумо бародарони азиз. мо дар якҷоягӣ ҳамкорӣ мекунем. иншоалло ки наворҳои мо баҳри шумо ай нархи навои гов мол бохабар мешем. иншоалло бозора навор карда истем то ки подписчикони канали Бохтар Сити ай нархи навои моло бохабар шаванд ки чӣ нархи наво рафта истаи ҳозир. масъалаи биғизӣ мол кафолат додан мешавад бародарони азиз. аҳлиш кафолат додан мешавад. аввалаш парвардигор мол бениҳоят молаки аҳлай. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд биёнд дар хонаи пеши мола бибинанд. молчаи беҳнат базебак хушрӯад. подписчикони азиз, масъалаи аҳли моро нишон метем. мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. ин аст чочакоша бибинед чӣ хел синааки фасони хушрӯ бародарони азиз. дарони чиш навор мекунем. мол беҳад молаки аҳла, ягон камбудӣ надора. 4 та чочаш клеш меброя. аҳлиш аҳла ҷатмара ида би хеле мол кам меброя. масъалаи биғизиш кафолат дода мешавад. гусалаш калон дастам мезана бародарони азиз. ина кафорам бибинед. қабл ябора қафо синаша нишон кунем. ина подписчикони азиз, ай тарафи қафорам синаша ҳуй карда истаст. хай ёша якм зоай бародарони азиз. ина якм зоай синаша ҳуй карда истаст. беҳад молаки базеби хушрӯай. я ҳай пешкаш бародарони азиз тамошо кунед. мол молаки хушрӯай. иншоалло ки як хоҷагира обод мекардагӣ мола. боз ҳам такрор шава, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. любой соат метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед бародарони азиз. нархи мол бошад бародарони азиз. нархшам иншоалло нархи дастрас аст. 13500 сомони муомила дорад. доставка дорад бародарони азиз. доставкашам аз ҳисоби канали мо ройгонай 13500 сомон муомила дорад бародарони азиз. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоалло ки муомилаи хубам дорад. доставкашам ҳаст. дар охир навор мегӯем бародарони азиз, як ҷоя дуо мекунем ки ҳамаи инсон ба дуо савз мешавад. ҳамаи бародарони ғариби мусофири моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиб рӯзӣ гардонад. баракати ризқ рӯзишона зиёда гардонад. мушкили коршонам осон гардонад. омадани дидори падару модар, зану фарзандонашон насиб рӯзӣ гардонад. бародароне ки дар ватани азизи худмон ҳастанд, ҳаминҷа кор фаъолият доранд, худованд инҳорам айбало фатони габронаш барори кор ризқ рӯзӣ насиб гардонад. хӯрдани ҳалола парвардигор барои мо насиб гардонад. як бридан нони ҳалола парвардигор лиқмаи моро ҳалол насиб гардонад ки ҳалолша бихӯрем. ай ҳаромаш худованд моро нигаҳ бидорад. то наворҳои оянда худоҳофиз.